ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо зиёда аз 18 мошини фурӯшӣ дорем ки аз вазн 2106 сар шудагӣ то хундай авантая ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 38 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. видеонаворо то охирш тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад ки бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. Toyota Mark II соли бароишаш 1998 сол аст. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш D0 литр аст. коробка передач автоматика мебошад. нархи мошин 18000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 129000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гази Euro 4 дорад и боз ҳуҷҷат ҳам дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Avantaya ки соли бароишаш 2013 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 86000 сомонӣ аст. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. салонаш кожа аст. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса состояниш беҳтарин аст. хеле ки мебинед сурата беҳтарин тофтест. салонаш кожа мебошад. айвагона абагреф сидени абагреф рул мултирул мебошад. задни камера дорад. карочи ҳамаи навородаш кор мекунад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Vadavoz Gaz 53 ки бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 431000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. чорум Opel Zafira бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. соли бароишаш 10000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ашт. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.8 аст. коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 45000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 323000 рубл мешавад. мошина ҳолат шатенҷи баъд гуфтеса гуфтагие ки агар харидори аниқ бошад, срочна фурӯхта мешавад. алишия маса ба Toyota Camry. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Hyundai Starex соли бароишаш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакен. сӯзишвориш дизел аст. объём мотораш D2 литр аст. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 25000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 179000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
1 сола Техас Моторш мебошад. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум, мошини фурӯшии мо мебошад иваз 2106 ки соли барояш 10,000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газ мебошад. абиё моторш 0.6 литр. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 14500 сомония, ба рубл бигардонем 104000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтасе ягон камбудӣ надорад. Техас Моторш навай 4 балони нави дигар дорад. боз агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳафтум, Opel Caravan соли барояш 1993 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. абиё моторш 1.6, коробка передачаш механика. нархи мошин 22000 сомония. ба рубл бигардонем 158000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш универсал мебошад. мошин находу аст, срочно фурӯхта мешавад. 1 сола документ дорад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанаш. гуфтагие ки савдо мешавад дар пеш мошин агар харидори аниқ бошад 20000 дам метам. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ҳаштум, ВАЗ 2110. бисёр бародарон хоҳиш кардаги буданд соли барояш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. абиё моторш 1.7 литр. коробка передачаш механика. нархи мошин 15000 сомония. ба рубл бигардонем 107000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки состояниш средния савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico ки бисёр як бародар бисёр менависонад дар комментариём тикои арзонтар. марҳамат тикои арзон. соли барояшаш 1994 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. абиё моторш 1.1 литр. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 14000 сомония. ба рубл бигардонем 100000 сомонӣ мешавад. 100000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Техас Моторш 11 моҳи дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Sedan ки соли барояшаш 1993 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ. абиё моторш 1.6, коробка передачаш механика. нархи мошин 22000 сомония. ба рубл бигардонем 158000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% аст, срочно фурӯхта мешавад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад, чашкош тоза мебошад. савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. 11. Hyundai Starex соли барояш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш дизел. абиё моторш 2 литр. коробка передачаш автоматика мебошад ки нархи мошин 22000 сомония. ба рубл бигардонем 158000 рубл мешавад.
агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад V12 Zilai ки соли барояшаш 1979 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истараушан. нархаш 35000 сомония, ба рубл бигардонем 251000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. заводской мебошад. 30 метр шланг дорад. мотопомпа дорад и боз 7 тонна бочкаш мебошад. балонош 80%. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Zafira ки соли барояш 2000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. сӯзишвори бензин газе, объём моторш 1.8, коробка передачаш механика. нархи мошин 37000 сомония, ба рубл бигардонем 266000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. 14. мошини фурӯшии мо мебошад VAZ-2106, соли барояшаш 2001 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6 мебошад. коробка передачаш механика. нархи мошин 7000 сомония, ба рубл бигардонем 50000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзааш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки ҳама ҷо 100% ягон камбудӣ надорад. танҳо камбудиш ҳамае ки документош тамом шудагия. агар харидори бо савдо мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. 15. мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Matiz ки соли барояшаш 1998 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истараушан. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.0 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15500 сомония, ба рубл бигардонем 111000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. 16. VAZ-2110, соли барояшаш 2002 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.5, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15000 сомония, ба рубл бигардонем 107000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, состояниш беҳтарин аст. 4 балони нав дорад. техосмотраш нав мебошад. гуфтагие ки алиша мешавад. агар харидори аниқ бошад, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 17. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravan Praso ки соли барояшаш 1995 мебошад. бисёр бародаронҳо хоҳиш кардаги буданд аями мошино. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика. нархи мошин 22500 сомония, ба рубл бигардонем 161000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки срочно мефурӯшем, савдо мешавад дар назди мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
و کسانی که در کانال ما تا حاضر آبونه شدگی نیست آبونه شو ای در ویدیوی ما لایک رو بگذاره. ما میگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشیه که شما بسیارتر انتظارشون هستید. هجدهم دایو تیکو سالی برایشش 1995 سال در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در کلاب. سوزشواری بنزین گاز می باشد. ابیام موتورش 1-3 لیتر است. коробка передачаш механик است. نرخ ماشین 10,000 сомонӣ است. ба рубл бигардонем 71,000 рубл мешавад. ماشین састаянша зур гуфтестед, задагӣ пӯсидагӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видео навори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. ин буд видеонавори имрӯзаи мо. хайр.